бо мақсади арҷ гузоштан ба хизматҳои арзанда саҳми назар аст дар таъмини нигаҳдории тартиботи ҷамъиятӣ, пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ, доштани маълумоти баланд дар иҷрои вазифаҳои хизматӣ ва иштироки фаъолона дар чорабиниҳои сиёсию ҷамъиятӣ ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 10 ноябр ҳамчун рӯзи кормандони милитсия таҷлил мегардад. бахшида ба ин сана дар кохи лоиқи шаҳри панчакент низ дар қатори дигар шаҳру навоҳии кишвар чорабинии бошукӯҳ доир гардид. чорабинии дона бо садо додани суруди миллӣ ифтитоҳ ёфт. сипас сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри панчакент полковники милитсия Анварзода Шӯҳрат сухан намуда ҳозиринро ба рӯзи кормандони милитсия муборакбод намудаву аз таърихи ташкили шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри панчакент ёдовар шуд. раиси шаҳри панчакент Абдухолиқ Холиқзода дар ҳамоиш иштирок ва суханронӣ намуда кормандони милитсияро мардони шуҷоъ ва ҳомиёни ватан хондаву кулли кормандон ва собиқадорони мақомоти корҳои дохилии шаҳрро самимона бо рӯзи идашон шодбош гуфта ба ишон муваффақиятҳои беназир таманно намуд. баъдан чанде аз собиқадорон низ сухан намуда аз пешравиву шукуфоии ватан гуфтанд. пас он дар вазъияти тантанавӣ ба як қатор кормандони шӯъба ва собиқадорони мақомоти корҳои дохилӣ барои хизматҳои софдилонаю содиқона, зоҳир намудани малакаи баланди касбӣ дар ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, суботу оромии ҷомеа, волоияти қонун ва пешгирию ошкор намудани ҷинояткорӣ, рутбаи навбатӣ ва ифтихорномаҳои вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, раёсати корҳои дохилии вилояти Суғд, сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панчакент тақдим карда шуд. дар хотима чорабинии ҳунармандони бахши фарҳанги шаҳри Панчакент бо барномаи фарҳангиву фароғатӣ хотири иштирокчиёнро болида намуданд. ҷамомади тантанавиро бахшида ба рӯзи милитсияи тоҷик кушода гуфта эълон менамояд. ҳоло сухан ба сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панчакент ба полковники милитсия Анварзода Шӯҳрат. ҳозирини гиромӣ ва ҳамкасбони азиз, милитсияи тоҷик роҳи басу бузургу қаҳрамонаро тай кардааст. дар натиҷа ба амал баровардани тақсимоти миллии марзӣ дар харитаи сиёсии осиёи марказии кишвари кӯчаки ба номи Тоҷикистон арзи ҳаёт намудааст. таъсиси ҷумҳурии мухтори шӯравии социалистии Тоҷикистон моҳи октябри соли 24 асос ва ибтидои давлатдории социалистии Тоҷикистон ташкил дода шудааст. дар ҷаласаи аввалини худ 7 декабри соли 1924 вобаста ба таъсис додани идораи маркази комитети инқилобӣ қарор дод ки пеш аз ҳама комиссарияти халқии корҳои дохилиро созмон диҳанд ва дар асоси қарори 1 аз 7 декабри 1924 8 декабри ҳамон сол комиссарияти халқии корҳои дохилӣ таъсис дода шудааст.
мансаби басо масъул бошараф абдулло ёрмуҳамедов ки дар соҳаи мақомоти корҳои дохилӣ ҳамчун шахси кордида соҳибтаҷриба ва комиссари оҳанӣ маълум буд 14 декабри 1924 ба вазифаи комиссари халқии корҳои дохилии ҷумҳурии мухтори шӯравии социалистии Тоҷикистон таъин гардидааст. солҳои бистум барои комиссарияти халқии корҳои дохилӣ соли душвортарин ба ҳисоб меравад. аз як тараф қариб дар аксарият вилоятҳои муқобилияти шадиди яроқнуки дастаи босмачиён идома меёфт. аз тарафи дигар иқтисодиёти ҷумҳурӣ хеле хароб гашта ва кормандони милитсия беш аз ҳама яроқ сару либос ва дигар лозимоти зарур намерасид. аксарияти кормандони ҳайати роҳбарикунандаи комиссарияти халқии корҳои дохилӣ дар мубориза ба муқобили дастаи ғоратгари босмачиён дар сангарҳо бевосита иштирок мекарданд. аз он ҷумла комиссари халқии корҳои дохилӣ абдулло ёрмуҳамедов шахсан дар амалиётҳои зидди босмачиён дар вилояти кӯлоb роҳбарӣ мекард. соли 1926 муқобилияти яроқнуки оммавии дастаи зидди инқилобӣ асосан шикаст дода шуд. бинобар ин қисмҳои ҳарбӣ ва гарнизонҳои армияи сурх аз ҳудуди ҷумҳурӣ бароварда шуда, вале ҳанӯз дар ҳама дастҳои хурд-хурди босмачиён ба ғоратгарӣ даст зада вазъиятро ноором месохтанд. ин ҷиҳатро ба назар гирифта ба пешниҳоди комиссари халқии корҳои дохилӣ 13 марти соли 1926 дар ҷумҳурии Тоҷикистон 11 дастаи милитсияи давлатӣ муваққатӣ иборат аз 400 нафар созмон дода шуданд. бо мақсади роҳбарии аз ин даста раёсати милитсия ташкил ва роҳбарии он ба Затилки Владимир Иванович ва Топилский Михаил Сергеевич вогузор карда шуд. ин даста барои торумор намудани ҳаракати босмачигарӣ саҳми арзанда гузошта ва соли 1921 худи ҳамин раёсат ҳам барҳам дода шуд. соли 1930 дар тамоми иттиҳоди шӯравӣ комиссарияти халқии корҳои дохилӣ аз он ҷумла дар Тоҷикистон барҳам дода раёсати милитсия ва кофтикои ҷиноӣ ташкил карда шуда ки бевосита ба шӯрои комиссарияти халқии Тоҷикистон зертоб буд. вале чунин сохтор дер фаъолият накард ва бо қарори комитети марказии иҷроии комиссарияти халқии иттиҳоди шӯравӣ аз 27 декабри 1932 сарраёсати милитсия дар назди раёсати давлатии сиёсати умумиттифоқӣ таъсис дода шуд ки он аввалин мақомоти умумиттифоқии милитсия ба ҳисоб меравад. соли 1929-1931 кормандони милитсияи тоҷик бо дастаи яроқнуки Фузал Махсум ва Иброҳимбек фаъолон мубориза бурда онҳоро безарар гардонданд. дастаҳои зиёди ҷинояткорӣ низ дар шаҳри Душанбе, Данғара, Кӯлоб, Қизилмазор ва Қурғонтепа дастгир шуда ба ҷавобгарии ҷиноят кашида шуданд. хусусан кордонии бо масъулияти собиқ сардори шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Панчакент ки дар солҳои вазнин Яҳё Аминов ва якумин зани Шуҷоъ Пати Азизовро қайд кардан ба маврид аст. Яҳё Аминов аввалин сардори шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Панчакент буд ва ӯ дар солҳои вазнин корномои зиёди сазовор шуда гардид. Пати Азизов бошад соли 1902 дар оилаи Абдулло Деҳқон дар шаҳри Панчакент таваллуд шуда аз оғони кӯдакӣ бебог, нотаз ва боҷасурат буд. дар солҳои бартаршавии ҳукумияти советӣ дар шаҳри Панчакент ба муқобили босмачиён мубориза беамон меравд. он солҳо писари Пати Азизов Шамси Азизов дар сафи милитсия хизмат мекард. ӯро босмачиён дар набардҳои шадид дастгир ва ба қатл расонданд. Пати Азизова нисбати босмачиён нафрати зиёде пайдо гардид. фаранҷиашро партов ва ба сафи милитсия дохил шуд. дар тӯли 3 сол дар шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Панчакент хизмат намуд ва то охири умр дар корҳои ҷамъиятӣ раиси колхоз, раиси корбозанони ҷумҳурӣ ва мудири шӯъбаи саломатии шаҳри Панчакент фаъолият намудааст. ҳоло Пати Азизова дар байни мо набошадам, номи ӯ доимо дар дили дидаи мо ҷой дорад. ин буд ки ҳокимияти шаҳри Панчакент яке аз кӯчаҳои шаҳрро ба номи ин зани шуҷоъ гузоштааст. аз оғози ҷанги бузурги ватанӣ комиссарияти халқии корҳои дохилии иттиҳоди шӯравӣ ба ду комиссарияти мустақил корҳои дохилӣ ва бехатарии давлатӣ тақсим шуда, вале дарҳол баъди 20 июли соли 1941 ин ду комиссарият бо аз нав муттаҳид шуда, зеро замони ҷанг талаб мекард ки мубориза ба зидди ҷосусон, ҷинояткорон ва мустаҳкам намудани ҳифзи тартибот дар як сохтори ягона муттаҳид бошанд. солҳои ҷанги бузурги ватанӣ беш аз 1294 нафар кормандони комиссарияти халқии корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷанг сафарбар намуданд ва дар набардҳои гуногун аз ватан модар дифоъ намуданд. баъд аз анҷом ёфтани ҷанги бузурги ватанӣ бисёр ҷангаворон ки ба ҳаёти солим осоишта баргаштанд ба сохторҳои гуногуни комиссарияти халқии корҳои дохилӣ ба кор омаданд. дар байни он 3 нафар кормандони собиқ шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Панчакент буданд ки онҳо шодравонҳо Юсупу Шомуро, Бобои Бала ва Саримсоқу Расул мебошанд ки ҳамаи мо шумо онҳоро хуб мешиносем. ин мардуми далери шуҷоъ донишу таҷриба дар ҷанг андохташро баҳри боз ҳам ривоҷу равнақ додани корҳои касбии мақомоти корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон сарф намуданд. аввалин маротиба вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои 1989-90 ба ҳолати ғайримуқаррарӣ рӯбарӯ гаштанд. майдоннишиниҳои тӯлони ғайриқонунии мардум, маҳалгароӣ ва мансабталашиҳо
як зумра шахсони ба мо маълум ва гурӯҳҳои ҷудогона ба болои рафти сатҳи ҷинояткорӣ оварда расонид. Истиқлолияти воқеи кишвар назар ба дигар сохторҳои ҳокимияти давлатӣ вазорати корҳои дохилиро ба талафоти қурбониён зиёд рӯй ба рӯй сохт. фидокории ҷонбозиҳои ҳайати шахсии вазорати корҳои дохилӣ имконият доданд ки пеши роҳи талафоту харобиҳои бештар гирифта шавад. дар ҷонбозиҳо баъди истиқлолия ва барқарор кардани сохти Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон 3 нафар фарзандони ба нанги номоди шаҳри панчакент ки дар он иштирок доштанд ва дар сохторҳои вазорати корҳои дохилӣ кор мекарданд, ҷони худро нисор карданд. онҳо сержанти милитсия Еркаев Тордибой Абдиевич, милитсионери қатори Раупов Ҳусниддин Камолиддинович, милитсионери қатори Фозилов Бахтиёр Асрорович мебошанд ва як корманди дигари шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри панчакент Маликшоҳ Ҷӯрабой Каримович дар ин ҷанг ҷароҳати вазни ҷисмонӣ бардоштааст. мо аз номи неки ҷавонмардон ба нанги номуси диёрмо ёдовар шуда мепурсем ки як дақиқа аз ҷой хеста хотири онҳоро шод гардонед. марҳамат. имрӯз бошад вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистонро хушиноси варзида ва милитсионери касбӣ генерал полковники милитсия раҳимзода рамазони ҳамрӯз сарварӣ менамояд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти кишварамо муҳтарами Моли Раҳмон гуфтанд дар хотири неки халқ ҷасорат ва садоқати бепоён қаҳрамонӣ ва шуҷоати милитсионерон солҳои барқароршавӣ ва ҳифзи сохти конститутсионӣ дар Тоҷикистон абадан боқӣ хоҳад монд. хушбахтона иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар қасри арбоби нояб бобоҷон ғафурови вилояти Суғ собиқ вилояти Ленинобод доир гашт, ҳокимияти қонунӣ рӯй кор овард ва Моли Раҳмон сарвари ягона интихоб гардиданд. аввалин иқдоми наҷиби он кас буд ки ба сулҳу ваъда даъват кардани тарафҳои муқобил ва мусодира кардани яроқҳо ғайриқонунӣ аз дасти аҳолӣ буд. рафиқони азизи гиромӣ, солҳои тӯлонӣ сарварии шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри панчакентро Яҳё Аминов, генерал-майор милитсия Хабиров, полковник милитсия Ҳайдаров, полковник милитсия Лоиқов, полковник милитсия Сайфиддинов, полковник милитсия Нодиров, полковник милитсия Бойматов, полковник милитсия Мустонов, полковник милитсия Таҷалов, полковник милитсия Пиров, полковник милитсия Алиев, полковник милитсия Давлатзода, полковник милитсия Ҷаъфарзода ба ёда дошта корҳои зиёдро иҷро намуданд ва ман имрӯз ба онҳо умри дароз тани сиҳати орзумандам. мардуми панҷакент ба хизмати ҳамин фарзандони содиқи ватан қаноатманд ҳастанд. ҳозирини муҳтарам, дар давоми соли 2021 ҳайати шахси шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри панҷакент тамоми қувва маорад ва войсторо баҳри иҷроиши дастурамал фармонои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон вазорати корҳои дохилии вилояти Суғ равона карда доим ба таъмини ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ва бехатарии ҳудудии шаҳр пурзӯр гардани мубориза алайҳи муомилаи ғайриқонунии маводи мухаддир, яроқ, пешгирии ҷиноятҳои вазъӣ ва муташаккилона, интизоми хизмати ҳайати шахсӣ ва қонуният чораҳои мушаххас андешида шуд. мо дар 10 моҳи 2021 ҳамкории қавӣ бо прокуратураи шаҳри панҷакент, шӯъбаи кумитаи амнияти миллӣ дар шаҳри панҷакент бо дастовардҳои муҳим сазовор гаштем. ҳоло ҳам ҳамкории шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри панҷакент бо мақомоти иҷрои маҳаллӣ, ҳокимияти давлатии шаҳр, суд, прокуратура, амният, мақомоти коррупсия нисбат ба солҳои пешин хубу пурсамар буда ва чунин ҳамкорӣ ба коҳиши сатҳи ҷинояткорӣ таъсири бузург мерасонад. ҳайати шахсӣ ва роҳбарияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри панҷакент кӯмак ба дастгирии мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакент бахусус раиси шаҳр муҳтарам Холиқзода Абдухолиқ Санабар миннатдорӣ баён менамоем. дар ин рӯз саҳӣ қайд кардем ки шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри панҷакент вазифае ки ба ӯҳдааш ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гузоштааст бо сарбуландӣ иҷро намуда волояти қонун сармашқи худ карда тинҷу амони тартиботи ҷамъиятӣ ва осоиштагӣ ба мардуми шаҳри панҷакент кафолат дода метавонад. имрӯз ман ба боварӣ комил гуфта метавонам ки милитсияи шаҳри панҷакент қарзи хизмати ватандӯстии хешро дар назди мардуми шарифи ин сарзамин бо сарбаландӣ иҷро намуда сулҳу субот ва тинҷии оромии сарбаландон дар шаҳри деҳоти пай дар пай таъмин карда истодааст. тамоми кормандони собиқадорони мақомоти корҳои дохилӣ бо ин ҷашни пуршикӯҳи милитсия табрику муборакбод намуда орзумандам ки дар таъмини оромии осоиштагии халқи аз имрӯз саҳми арзандаи худро гузаронем. бори дигар шуморо бо иди касбӣ муборак гуфта бо ҳама шумоён аҳли оила ва наздиконтон таҳсиятӣ хонободӣ рӯзгори хуш бахти саодат ва сарбаландӣ орзу менамоям. сухани табрикотӣ ба раиси шаҳри панҷакент муҳтарам Абдухолиқ Холиқзода дода мешавад. марҳамат. муҳтарам кормандони шӯъбаи корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар
шаҳри панчакент ва хизматчони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ. рӯзи милитсияи тоҷик, яъне ки иди касбии кормандони милитсия дар рӯзҳои доир мегардад, ки чанд рӯз қабл мардуми кишвари азизамон Тоҷикистони соҳиби истиқлол солгарди Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистонро, ки ифодагари азму иродаи равшангари роҳи ҳаёти мардум ва санади тақдирсози миллат мебошад, дар сатҳи баланд таҷлил намуданд. мардуми шарифи Тоҷикистон аз он ифтихорманд ҳастанд, ки маҳз тавассути сиёсати хирадмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон, рукнҳои давлатдорӣ мустаҳкам гардида, ҳаёти мардуми кишварамон дар муҳити орому осоишта ва рушди босубот идома дорад. дар ин рӯзҳои фархунда бо истифода аз фурсати мусоид шумо ҳомиёни шуҷои ватанро бо рӯзи милитсияи тоҷик самимона табрик гуфта, дар иҷрои вазифаҳои басо мушкилу масъулиятнок ва дар айни замон пурифтихоратон барору комёбиҳо орзу менамоям. мояи ифтихор аст, ки фаъолияти кормандони мақомоти корҳои дохила, яъне вазорати корҳои дохила таҳти назорати бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон қарор дорад ва таҳти назорати бевоситаи вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ қарор дорад. мо тибқи дастуру сифоришҳои муовини аввали раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти суд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода, дар мақомоти иҷроии маҳаллии ҳукуми давлатии шаҳри Панчакент кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки дар доираи ваколатҳои худ пурра баҳри беҳтар кардани фаъолияти кормандони шӯъбаи корҳои дохилӣ дар шаҳри Панчакент ва тамоми сохторҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ мусоидат намоем. бояд зикр кард, ки мақомоти корҳои дохилӣ дар ҳифзи ҳуқуқу тартиботи ҷамъиятӣ, таъмини амнияти ҷомеа ва таҳкими оромиву суботи кишвар нақш ва мавқеи хоса дорад. ҳайати шахсӣ ва кормандони ин мақомот ҳамчун ҳомиёни боэътимоди давлат ва ҷомеа аз бисёр имтиҳону озмоишҳои сахту сангин, хусусан дар солҳои барои таърихи навини кишварамон вазнин, бо матонату шуҷоат ва далерриву мардонагӣ гузашта марзу буми кишварро сарбаландона ҳимоя намуданд. қобили зикр аст, ки фаъолияти пурсамар, фидокорона ва ватандӯстонаи кормандони милитсияи тоҷик, ки дар ҳифзи суботу оромии ҷомеа саҳми равшан мегузоранд, дар саҳифаҳои таърихи Тоҷикистони соҳибистиқлол бо ҳарфҳои заррин сабт гардидааст. зеро аз рӯзҳои нахустини таъсисёбӣ кормандони мақомоти қудратӣ, аз ҷумла милитсияи тоҷик, доимо дар сафи пеши мубориза баҳри таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон истода, анъанаҳои онҳоеро, ки дар сафи ин ниҳоди давлатӣ буданд, идома медиҳанд. умуман дар ин бора асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон чунин таъкид намуданд: ман ба ақлу заковат, донишу маҳорат, поквиҷдониву садоқат ва ватандӯстиву меҳанпарастии кормандони мақомоти корҳои дохила боварӣ дорам. ин суханони пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Имомалӣ Раҳмон ҳар яке моро вазифадор менамояд, ки дар шароити имрӯзаи ташаннуҷи авзои сиёсии ҷаҳон зиракии сиёсиро аз даст надода, ватани маҳбубамонро содиқона ҳимоя намоем ва тартиботи ҷамъиятиро мунтазам таъмин намоем. ҳозирини гиромӣ, ҳамагон огоҳем, ки вазъияти нооромии солҳои 90 ва ҷанги фалокатбори таҳмилӣ пешоруи шарафу мардонагӣ ва садоқату шуҷоатмандии милитсияи тоҷик имтиҳони навбатиро гузоштанд. дар ин ҷода мақомоти милитсия дар ҳамбастагӣ бо дигар сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ барои таъмини оромӣ ва осоиштагии ҷомеа, барқарор намудани сохти конститутсионии давлат ва ҳимояи ҳаёти осудаи сокинони мамлакат аз гурӯҳҳои ҷинояткор фидокорона дар набард шуданд. дар он вазъияти мураккаби сиёсиву иҷтимоӣ,
ки фаъолнокии гурӯҳҳои муташаккили ҷинояткор ва болоравии сатҳи қонуншиканӣ бар аъло эҳсос мешуд, кормандони милитсия бо вуҷуди мушкилиҳои зиёди моддиву техникӣ вазифаҳои муқаддаси худро содиқона ва сарбаландона иҷро менамуданд. маҳз дар натиҷаи заҳмату талошҳои шабонарӯзии кормандони милитсия ва фаъолияти муназзами онҳо бо дигар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ осудагиву суботи кишвар ва тинҷиву амнияти шаҳрвандон таъмин гашта, пеши роҳи содиршавии ҳазорон ҷиноят гирифта шуд, ашхоси ҷинояткор ошкору дастгир ва ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуданд. бинобар ин вазъи риояи тартиботи ҷамъиятии кишвар дар маҷмӯъ ба фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ сахт марбут буда, пешрафти тамоми соҳаҳои иҷтимоию иқтисодии кишвар ва нуфузи байналмилалии он аз сулҳу суботи ҷомеа вобастаи калон дорад, ки он низ ба сатҳу сифати фаъолияти шумо ва иҷрои содиқонаи вазифаҳои хизматиятон робитаи бевосита дорад. мақомоти корҳои дохилӣ яке аз бузургтарин сохторҳои ҳифзи ҳуқуқи кишвар мебошад, ки ба зиммаи он доираи васеи вазифаҳо ва таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва мубориза бо ҷинояткорӣ сар карда то риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва мубориза бар зидди сӯхтор вогузор шудааст. бовар дорам, ки шумо кормандони милитсияи шаҳри панчакент на танҳо дар таҳкими суботи ҷомеа ва риояи қонуният, инчунин дар рушду пояндагии давлати воқеан соҳибихтиёри соҳибистиқлол, демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявии мо низ намунаи ибрати дигарон хоҳед буд. мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри панчакент ба ҳар кадоми шумо миннатдорӣ изҳор намуда бовар дорад, ки бо дарки масъулияти баланд, ҳисси ифтихори миллӣ ва ватандӯстиву садоқат вазифаву ӯҳдадории худро дар назди давлат ва халқи худ софдилона адо менамоед. итминон дорам, ки аз афсарони баландрутба то хизматчиёни қаторӣ мин баъд низ барои ҳифзи тартибот, таъмини зиндагии осоиштаи мардум, пуштибонии сулҳу субот ва таҳкими волояти қонун дар ҷомеаи нерӯи маънавии ҷисмонӣ, маҳорати касбӣ ва донишу малакаи худро дареғ намедоранд ва ба халқу ватани азизамон беғаразона бо дасту дили пок ва содиқонаву софдилона хизмат менамоянд ва ба сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллат ҷаноби олии моҳтарам имомони раҳмон, ҳукумати кишвар як содиқ мемонанд. бори дигар ҳамаи шумо кормандони шуҷои милитсияи тоҷикро бо иди касбиятон табрик гуфта, дар адои хизмати пуршарафу пурмасъулиятатон ба манфиати давлат ва халқи тоҷикистони азиз саломатӣ, азму иродаи қавӣ ва муваффақиятҳо орзу менамоям. рӯзи кормандони милитсияи тоҷик муборак бошад. сухан ба собиқадори шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри панчакент ба полковники мустаъфӣ сайфиддинов хироҷиддин дода мешавад. ман 29 сол шудааст, ки аз шаҳри панчакент исфар ва шаҳри исфар ва савдори миср рафта будам. 29 сол шудааст. 30 сол шудааст, ки имороти нав спорида даромада баъд кора сар будем. вай вақти союз одато системаҳо дигар буд. локин ба муносибати истиқлолият ман дида истодиям, ки иморат аз дига шукӯҳ бахшидааст. шаҳри панчакент тамоман дигар шудааст. ободония дида ман тасаввур гуфтам, ҳама роҳбарои шаҳри панчакент ба ҳам шӯъбаи корҳои дор, ҳам системаи ҳифзи ҳуқуқ кормандор шуда. раҳмат барои шумо, барои хизмататон раҳмат, барои он ки шаҳри панчакент тинчу осоишта зиндагӣ дорад. конститутсия ҳимоя кард, командировка рафтим, бачаҳои гирифта рафтим, ҳама шумо 1,5 ҳазор кормандони милитсия
گرفته رفتن ممکن اشتراکچی ها باشد در کار. همینجا با قریب 2 ماه همینجا با مبارزه بردیم جنوب با. من هزار رحمت میگم باید بار دیگر میگم که نانی پنجکент خوردیم، نمکش خوردیم، خدمت کردیم، لیکن هزار شکر میکنم که من باید بار باخر نیستم. من خرسند، من میندار کارگروه پیشتری دیدم، حاضر جوانهای دیدم، خوشروکای دیدم. من بعد دیگه خرسند شدم، با یاش شدم، 70 درآمدی باشم باید شدم. آمده کار کرد. زمان ما تین باشد، پیشوای ملت حوای مسلمان باشند، جمهوری ما تین باشد، کمی نمیره تا سرباز شد. سخن نوبتی با سابقه‌دار مقامات کارهای داخلی پالکومنیک میلیتسیا نرزیف محمد جان. سلام علیکم حاضرین گرامی. اجازت فرمایید از نام سابقه‌داران شهر پنجکент و عموما از نام سابقه‌داران وزارت کارهای داخلی همه شما را با مناسبت عید ملیتسیا صمیمانه تبریک نموده و همه شما عمر دراز برای کار و موفقیت آرزو نمایم. حاضرین گرامی، امروز در این طلاب وقتی که جمع میشویم همه ما یک آرزو یک دل داریم: به وطن صادقانه خدمت کردن. اگر کسی یاد نداشته باشد وقتی که به کار میگیرن با کدام مقصد تو به کار میداری و میلیتسیا میگوید که برای گلگوشت‌خانه وطن، برای آبادی وطن، برای تاجیکستان خدمت میکنم. من همچون سابقه‌دار وزارت کارهای داخلی گفتنی هستم که خدا با ما رساند که هر یک شما که در دل آرزوی نیک دارید و میخواهید با حرمت، احترام و نفقه برای میخوام به همین مراد مقصدتان رسید. یکی از دانشان وزیر کارهای داخلی اسیسر شاشکا گفتگی بود، آدم بود میگفت که در برآمدش که میلیتسیا را دوست نمیدارند. میلیتسیا اون چیزی خوشتر نیست که دوست دارید. میلیتسیا را خلق باید احترام کند، جنایتکار باید ترسد. انا همین سبقی ای کاری هر یکی من شما شده در کار. و من همچون سابقه‌دار گفتنی هستم که با هر یک شما، با عائله‌تان و تمام همین مردم تاجیکستان آبادی میخواهم و سیاست پیشگرفته جناب عالی و سرمشق کار خود نموده برای گلگوشت‌خانه تاجیکستان هر یک ما وظیفه‌دار هستیم که سهم خود را گذاریم. با دستگیری سردار شعبه کارهای داخلی حکومت شهر پنجکент خالد زاده به همین روز رسیده ایستادیم. اگر کسی که نفهمد از کار همون تگ در میلیتسیا میتونی قطار سرکرد تا گنرال شد، وظیفهش یک است: خدمت برای خلق. هر یکی ما که به خلق خدمت میکنیم هیچ وقت کمی را نمیبینیم. و هر یکی شما و تمام نفرایی که در این داشتن عمر دراز، تن صحت، خاطر جمع، عیدتان مبارک. مراسم ҳавасмандгардонӣ ва супоридани рутбаҳои навбатӣ ба ҳайати шахсии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри панчакент. иқтибос аз фармоиши вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 667 аз 1 ноябри соли 2021 оид ба ҳавасмандгардонӣ барои хизматҳои софдилона, содиқона, зоҳир намудани маҳорату малакаи баланди касбӣ, зимни таъмину муҳофизати тартиботи ҷамъиятӣ, волоияти қонун, тарбияи кадрҳои ҷавон, пешгирӣ ва ошкор намудани ҷиноят, ҳифзи манфиатҳои шаҳрвандон ва интизоми намунавӣ. инчунин ба муносибати таҷлили ҷашни рӯзи милитсияи тоҷик бо мукофотҳои зерин сарфароз гардонида мешаванд.
вазир генерал полковники милитсия раҳимзода рамазон ҳамроҳ бо ифтихорномаи фахрӣ капитани милитсия наҷмиддинов қамариддин қиёмиддинович, бо медали барои хизматҳои шоён дараҷаи 1 майори милитсия ҳасанов абдувалӣ ашер маҳмадович, бо медали барои саҳми арзанда дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ майори милитсия зарифзода маъруф мирзо, бо раҳматнома капитани милитсия арбобзода фурқат мирзо, бо нишони сарисинагии аълоҷии милитсия прапорщики милитсия расулов ҳабибулло неъматиллоевич сарфароз мегардад. иқтибос аз фармони раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғ таҳти рақами 801 аз 5 ноябри соли 2021 оид ба ҳайати шахсӣ мутобиқи низомномаи адои хизмат аз тарафи ҳайати қаторӣ ва роҳбарикунандаи мақомати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон рутбаҳои махсуси навбатии ҳайати миёнаи роҳбарикунанда дода шаванд. Капитани милитсия ва лейтенанти калони милитсия Бобоҷонзода Собир Омар, сардор генерал майори милитсия Навҷувонов Абдулло Шарбиевич, иқтибос аз фармоиши раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғ таҳти рақами 324 аз 2 ноябри соли 2021 оид ба ҳавасмандгардонӣ барои зоҳир намудани садоқат ба савганд ва қарзи хизматӣ ҳисси баланди масъулиятшиносӣ ва интизоми намунавии хизмативу иҷрочигӣ ноил гардидан ба натиҷаҳои назаррас дар фаъолияти оперативии хизматӣ ва бахшида ба ҷашни Рӯзи милитсия бо сипосномаи сардори раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғ сарфароз гардонида мешавад. майори милитсия Бурҳонов Кароматулло Разоқбердиевич, сардори хадамоти огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунии ноболиғони ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панчакент, сардори раёсат генерал майори милитсия Навҷувонов Абдулло Шандиевич. барои хизматҳои назаррас дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ, доштани масъулияти баланд дар иҷрои вазифаҳои хизматӣ ва иштироки фаъолона дар чорабиниҳои сиёсии ҷамъиятӣ бахшида ба рӯзи кормандони милитсия бо сипоснома сарфароз гардонида мешаванд. дар асоси амри раиси шаҳри Панчакент аз 5 ноябри соли 2021 таҳти рақами 116 сипоснома ба подполковники милитсия Нурзода Сабзаалӣ Нур, муовини сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панчакент. чунин сипоснома ба майори милитсия Очилзода Омедҷон Тошмирзо, нозири калони минтақавии милитсияи шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панчакент. чунин сипоснома ба майори милитсия Бобозода Илҳом Гулбой.
سپاسنامه به کاپیتان میلیسیا جمعزاده ظفر مقصدالله. همچنین سپاسنامه به کاپیتان میلیسیا فخریدین زاده فخریدین جمعه. سپاسنامه به کاپیتان میلیسیا سیفیف انیس اسداللهویچ. سپاسنامه به لیتنانت کلون میلیسیا اسرائیل زاده محمد اسرائیل. چنین سپاسنامه به پراپورشیک میلیسیا ابوالحیزاده خالمراد هادی. همچنین سپاسنامه به پراپورشیک میلیسیا بابابکов عزیزجان نظامیدینویچ. سپاسنامه به старшинаи میلیسیا همراززاده جورابک همراقول. چنین سپاسنامه به سرژانت میلیسیا عطاخواجه‌زاده ظهور نماز. همچنین سپاسنامه به سرژانت میلیسیا یوسفov عزیز نرزولویویچ. سپاسنامه به سرژانت میلیسیا نوریمov کنعان کزرتویچ. اینچنین سپاسنامه به اعضایان تشکیلات جمعیتی اتفاقی برقرار کنندگان ساخت کنستیتوسیونی شهر پنجکент بخشیده به روز کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان سرفراز گردانیده می شوند. سپاسنامه و گدایف اکرام. چنین سپاسنامه به خودجیف المراد. سپاسنامه به حییتف امانقول. شعبه وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در شهر پنجکент فرمان از 5 نوامبر سال 2021 تحت رقم 32 اوید به هیئت شخصی مطابق نظامنامه ادای خدمت از طرف هیئت قطاری و راهبری کننده مقامات کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان فرمان می‌دهم با رتبه‌های مخصوصی نوبتی هیئت قطاری و خردی راهبری کننده
سرفراز گردانیده شود. پراپرشکی میلیتسیا و старшинаи милитсия Юнусов Муҳаммадисо Расулович, сардори шӯъба полковники милитсия Анварзода Шӯҳрат, прапорщики милитсия ва старшинаи милитсия Розиқов Сиёвуш Абдушарифович, фармоиш аз 6 ноябри соли 2021 таҳти рақами 42 оиди ҳавасмандгардонӣ барои хизматҳои софдилона, содиқона, зоҳир намудани маҳорату малакаи баланди касбӣ зимни таъмину муҳофизати тартиботи ҷамъиятӣ, волоияти қонун, тарбияи кадрҳои ҷавон, пешгирӣ ва ошкор намудани ҷиноят, ҳифзи манфиатҳои шаҳрвандон ва интизоми намунавӣ, инчунин ба муносибати таҷлили ҷашни рӯзи милитсияи тоҷик фармоиш медиҳам бо ифтихорнома сарфароз гардонида шаванд. Подполковники милитсия Назарзода Алишер Мирзораҷаб, ифтихорнома ба подполковники милитсия Маҳмарахимов Отабек Узоқбоевич, чунин ифтихорнома ба подполковники милитсия Воҳидзода Сайёра Барот, ифтихорнома ба майори милитсия Саидзода Парвиз Саид, чунин ифтихорнома ба майори милитсия Хозиёев Мероҷиддин Муҳаммадҷонович, ҳоло барномаи фарҳангӣ ҳунармандони бахши фарҳанги шаҳри Панчакент ба шуда ба рӯзи милитсияи тоҷик манзури шумо мегардад.